мебинем бародарои азиз, ҷанозаи бародармон Коля Тоҷик дар қалъаи Ҳисор намегзара, дар ватани бобогиш, дар хонаи бобош мегзашта. Ҷаноза дар дарраи Алмосӣ, деҳаи Чангоб, Ҷиндара мегуфтиянд. Хулоса ҷаноза дар ҳамиҷа мегзара рӯзи 15 саъатои бародарое ки видеои пешинаи мана диден, ман дар оҷа гуфта ки ҷаноза дар қалъаи Ҳисор мегзара. Ман ҳозир ҳамҷара гирифтам, изминид кардам, ҷаноза дар хони бобош мегзашта. ҷанозаи бародармон Коля Тоҷик. Илтимос барош дуогӯ бошен, ягон тата агар хафа кара боша ба хотири Алло бахшен. Одамия ягон тата мумкин қарздор буд, мумкин ягон тата ранҷонда буд, ягон тата хафа кара буд, ба хотири Алло бахшен. Ассалому алайкум ба ҳама шербачо. пеш мегуфтанд ки Коля Тоҷик бандагӣ карда, мисол дар ҷанги Россия Украина киштанаша, бисёр бародаро бовар намекард, бисёр одамо гуфтанд ки зиндай, лекин ачи хеле ки дидесем, ирӯ ҷанозааш гузашт. дахш дуогӯ бошен, Алло ҷоша ҷаннат бикуна. дар ёд дорум ки вақте нао биромад, шербача бисёр одамора, мисол бисёр камбағалора рафта оликошона гирифта медод. буд моментое ки яхе ношукрбандаш биромадан, гуфтанд сум гирифт и так дале. хай бача ки кори як каса бе сум мекунад, фарзанди падари хета як ҷо бугу бира карочи я шаҳр дига бира, мега ман намерам. хай гирифта бошанам сума карочи, шумо сум барои ҳаққи корш гирифта бошанам, ман и корда ягон чизи бадиша намебинам. че ман пеше наву чеченц мерафте, Зелимхан гуфта зораву нола мекарде, ура медоде ҳақша. не ки ӯ да гапи хабар накарда биде, ҳами камбағал да гапи хабар карда биде. гап да ин нест шербачо, кадоме дар дилиш нашод ҳамин бародар чӣ кинае дошт, аз барои Аллоҳ бибахшиша. ай касе ки қарздорам буд, аз барои Аллоҳ бибахшиша. аки тамоми бародара уже бурдан гӯруш кардан. барам ха видео кардам. Аллоҳ ҳаматон нигаҳбон боша, дар амони худо бошед. دنیا غم این غمی آن غمی دل غمی جان دنیا